салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳавои ба хайру шодӣ бошад. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо дар канали Фирӯз FL ва Шаҳром FL қарор доред ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки барои шумо як барномаи ҷолиберо пешниҳод кунем ки ном дорад як лаҳза. ва дар ин барномаи мо 5 савол дода мешавад аз меҳмоне ки дар барномаи мо ҳузур дорад ва боварӣ дорам ки саволҳое ки мо метаҳем бениҳоят писанд мебиёянд, ҳаҷвӣ ҳам ҳастанд, аламовар ҳам ҳастанд ва видеоро барои шумо тавсия медиҳам ки то охир тамошо кунед, фикрҳои худро ҳатман дар зери видео нависед ва дар барномаҳои оянда шумо киро мехоҳед ки даъват намоем мо нависед, ҳатман ҳамин шахсиятро даъват мекунем ва ана ҳамин хел барномаи як лаҳзаро мегузаронем. Ассалому алейкум якбордига Шаҳромҷон, каме худатро шинос кун, баъдан давом медиҳем. Ассалому алейкум дӯстони азиз ва тамошобинони азизи гиромии қадр. Исматзода Шаҳром ҳастам, старший директор дар ширкати Faberlic ва топ лидери лоиҳаи Faberlic Forever. Аллакай давоми 2.5 сол, қариб 3 сол мешавад ки дар ширкати Faberlic кор ва фаъолият дорем ва айни ҳол соҳиби 2 офис ҳастем, яъне унвонамон дар ширкат бошад старший директор, бо ҳамроҳии модарам кор ва фаъолият менамоем. Супер. Шаҳромҷон, барномаи мо 5 та савол мешавад ва ана ҳамин 5 та саволда шумо ҷавоб медиҳед. Хоб, якум савол ҳамин аст. Барнома ки як лаҳзамо дорад, ҳамин 5 та як гуфта мо савол метиҳем. Якум савол ҳамин аст. Якта латифа нақл кунед, латифае ки шумо фақат дӯст медоред ин чиза. Якта латифа бошад, ҳамин латифа якта дар ёд омад. Як ҷавон бо ҳамроҳи як духтарак давоми чанд сол гап мезананд, суҳбат мекунанд, якдигарро намебинанд. Фақат ҳамин суханҳои зебо фақат ба телефон. Баъд дар вақти онҳо ин хел WhatsApp, Viber, имо хеле социали се дума набудаян, фақат телефон қайд суҳбат мекарданд. Баъд вақте ки ҳамон бачаак хонаи ҳамон духтар хостгорӣ меравад, бояд яке ба замин мегирад. Хоб пеш духтар медояд ки духтара бибинанд ки буруд дорад, яъне гӯляб дорад. Баъд бесал игар мекунад, ҳайрон мешавад, бача шокда меғалта, баъд мегӯяд ки ту буруд дорӣ ку? Баъд духтар ай аллоша бечора ҳечи гуфта наметавонад, баъд гиря мекунад. Баъд гиря мекунад ва мегӯяд духтар чӣ ба гиря кардеси мегӯяд? Баъд ман гардан нигоҳш мекунам, гиря накун, марда гиря намекунад. Молодец, супер, супер, латифаи зуд. Хоб, бениҳоят латифаи хандаовар барои шумо писанд омад ба фирам дӯстони азиз. Шумо низ агар ягон латифаи хуб донед, ҳатман дар комментария нависед, ҳатман бо илҳоми хуб латифаҳои шуморо мехонем. Дуюм савол ин аст. Як лаҳзаи фаромӯшнашавандаи ҳаётатона гап занед. Хоб, Фирӯзҷон, бениҳоят саволи хуб додӣ. Як лаҳзаи фаромӯшнашаванда дар ҳаёти ман вақте ки ҳамин Faberlic да омадем, кора сар кардем, рӯзсига чӣ қадар рӯзҳои сахт буд, меҳнати сахт кардем, ҳаракат кардем. Рӯзсига ман худам он қадар аввал кор намекардам, модарам ки кор мекарданд, мисол онҳо бисёртар ба бизнес машғул буданд, дар бораи бизнес маълумоти пурра надоштанд. Баъд вақте худам ба бизнес омадам, аллакай бизнес якам тарак ранги дигар гирифту, баъд ёдамда ҳаст вақте ки ба сахтиву ба қиндиву ба мушкилиҳои зиёд ки буд унвони директориро тасдиқ кардем, вақте дар он саҳна биромада будем, дар саҳна қариб 150 қариб 200 нафар буд. Супер. Баъд ҳамин хирсандира қатъи очам бениҳоят гиряи сахт кардем рӯзсига буда, ҳамин вес зал қариб гиря карда буданд ҳамаш. Ҳамин рӯз ҳаёти ма фаромӯш намешавад, яке иншоалло ки бо статусои ояндаро ҷидат кардесем, статусое ки бо ашфеш ҳастанд, иншоалло ки ба ёшам тасдиқ кунем, бо ягон гап чанд мешавад иншоалло. Супер, молодец. Хоб, дӯстони азиз, тамоми шахсоне ки тамошо карда истодаанд моро мехоҳам гап занам ки ҳатман дар канал калоне ки обуна шудаги нест, ҳатман подписатся намоед, обуна шавед, видеоро лайк монед ва ба дӯстонатон равон кунед. Мо давом медиҳем ва ҳатман лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаи ҳаёти хешро низ аз худатонро низ дар комментария нависед, мо мехонем. Хоб, саволи сеюм, як тавсия барои тамошобинон диҳед, барои тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истоданд, як тавсияе ки ҳамин тавсия тонад ки дар зиндагии онҳо ягон дигаргуниро ба вуҷуд биёрад.
خب همین چقدر که فیروزجان میدونیم خنوم با بیزنس اینها مشغولیم ما در بسیارتر مثال درباره مسائل صحبت کردن در کورکی انسان ها مثال اولی درجه خودشان را باید باوری داشته باشند مثال آدمایی که درباره بیزنس ها درباره کمپانی ها مثالی که در زندگی خودشان میخوان یکون کار انجام میدن مثال ای آدمایی که در گرد اطرافشان هستن سوال میپرسن که آیا ما همین کار کنیم خوبه بده گنده مثال انسان در زندگی اگر 1000 تا دوست داشته باشه با دبای و یا سطحی دشمن هم دو هم به همین خاطر مثال در کروب یعنی همون جمعیتی که ما کلان میشینه میخیزه هستن آدمایی که پیشروی ما را نمیخوان که مثال ما یک زنه و یا پیش بریم اگر نه و یا را نگاه میکنی خیچون در زندگی خیچون هیچی ندارن نمیخوان که با همه آدما مثال رنگ همون خیچون همون اصل دکی ایستادگی همونجا باقی مونن به همین خاطر با اون نفرایی که امروز ما رو تماشا کرده ایستادن و گوش کرده ایستادن گفتنی هستم که حرکت کنید که در زندگی تصمیم رو همه وقت خودتون تنها گیرید چون که چخیل بگم این یک حسیاتی هست که همه حسیات شما رو فهمیده نمیتونه یا اینکه در سر یکون آدم یکون ایده پیدا میشه همین ایده یکون دوست و در رفیق در جورات در گرد میزنی یا یکون خش توار و ایلاده چی میگن میخندن توی کار بکرده بگن اگر تو قدر با عقل میشدی ایده تو قدر ایده خوب میشی بر وقت دیگه آدمایی را کده بودن ولی سویل پول شده بودن به همین خاطر در زندگی همه وقت خودتون را باور کنین همه وقت ای پای آرزو مقصدهای بزرگ خودتون حرکت کنین تلاش کنین و هیچ قدم باور هم نکنین گوش هم نکنین فقط با فکر دل خودتون بیزنس کار و همون شغلی که در زندگی داریم پیش بریم سوپر سلامت باشی شهرام جان رحمت بنهایت پیشنهاد عالی بنهایت توصیه خوب دادی برای تماشابینان خب چهارم سوال برای شما پیشنهاد کنیم یک سببی اساسی انتخاب کردن شما همین شرکت فعالیتی در چی است یک سببی از همه اساسی ترین شکل بزنید خب فیروزجان بنیاد سوال خوب دادی چون که کسب و کار و فعالیت ما امروز در شرکت فعالیتی است خدا باشکر راست گپ این امکانیتایی که مثال کمپانی داره چند قدری که دربارش گپ زنیم باز هم کمتر است لیکن یک امکانیتی که مقصد چی سبب شد که ما با فعالیت اومدیم از همه مهمترش چی بود مادرم پیش از همین فعالیت کار کردن فراش کار میکنن قریب دوامی از 2006 تا 2016 17 دوزنده بودن دختر خیلی نفرایی که امروز تماشا کرده ایستادن دوزنده هستن میفهمن که چه کسب پینده خب بعد یک کارخونه رو اون با فراش کار کردن بعد همون جاده مقصد کار سخت بود زمستون نشید خیلی سر علامش میومد گیره کرده کار میرفت در اون خونه که بگه با گیره کرده گشته میومد لیکن چخیل ماده سخت بود برای که ما بچه کلانی خونه بودم خدا با شکر در جانم هست مثال ما را نگاه بین میکنه هیچ تنقیصی نمیکشیم فقط مادر هم کار میکرد که مثال با زندگی خوبتر شد بعد همین خلاصا استاد یک از بین چند تا گذشت راست دیگه به همین مخدم دیده بودم هم یک چه شاید شدم یک استرس و بود یا اینکه چی پرشار بود همین گفته گوچم بیار خیستم رفتم همونجا یک بچه که یوش بود کاری کردگی اما آدم تو حالی اوی که من میروه اینا یه تعداد 15 سال کلان بود ما رفتم اما استرس و اوچام دادم و گشت اومدم بعد اوچام همین خدا گفته زنگی من تیسرک برم و نفهمم یکی بود که همین آوزی اوچام بار اومد گشتم نگاه کردم یک کدار بسار شد تو جایسته بعد همین وقتا من گفتم زمین به کفم و بدرم که مثال مادر من همین خجود آمده کار کردیسته مثال بعد چخیل بودم گشتم ایران اومدم بچه رو فیراد کردم خیلی بعد قدش گپ زدم و گفتم که تیزونا نکشم گفتم همه اوچه من ممکن انگولی اوچه تو باشه بعد وای بچه من چند سال کلان بود لیکی سرش دیگه بابا کدا نتونست داره من دیگه که نتونست فیروز بوار که همه خیسرش خرم کرد دیست با ما هم زدم رفتم و بعد هزاران بار خدا با شکر فقط در همه جا اومدگی است که نظر خداوند در پستی همین یک کارک سبب شد که ما با همین نسلی که بزرگمون اپای فرهنگیزون شناس شده اکه علیشیر اینو یک امکانیت بزرگ ما دادن که ما صاحب آفیس شدیم صاحب بیزنس شدیم گلاوی مقصد ما اینجا اومدن
соҳиби зиндагии хуб шудан, зиндагии худро иваз кардан, аҳлу оилаи худро барои зиндагии хуб беҳтарин бировардан. ай модарам ҳама хел. Ваям барои мо ҳаракат мекард, кӯшиш мекард, ки имрӯз худо ба шукр ҳама каса сарҷам кор кардистем. Супер. Оли. бениҳоят сабаби хуб гуфти Шаҳромҷон. саволи охируна барои шумо гап мезанам. ҳозир шумо имконият доред ки тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодан ҳама ҳамин шахсонро пешниҳод кунед барои бизнес кардан. дар зери видео мо рақамҳои шуморо мемонед, рақамҳои ватсаптона и ва ё метавонанд ки шуморо нависанд и шумо қати ҳамкорӣ кунанд. пешниҳод кунед мисол чӣ хел ва ё метавонанд қати шумо ҳамкорӣ кунанд, шумо бояд чӣ дода метавонед и ва ё кадом корро метавонанд анҷом диҳанд ки ин бизнесро пешравӣ кунанд, махсусан дар командаи шумо и соҳиби даромадҳои калон шаванд, зиндагишонро чӣ хел ки ту зиндагиро иваз кардӣ ва ёрон зиндагишонро ҳамин хел иваз кунанд. раҳмат Фирӯзҷон, рости гап дӯстони азиз, бисёре одамо ҳамин бизнесе ки имрӯз мо пеш бурда истодаем бовар надоранд. Шахсан ман худам аввал бовар намекардам, ба хотире ки очон медидам вай кор мекард, ҳаракат мекард, мисол намефаҳмем мисли чӣ шуд. Лекин вақте ки ман худам кор кардам, компания як бор 15,000 сомон падарка дод, як бор дигар хайбо 6,000 бо билети Турсияро бепул гирифтем, мисол бо як моҳи оиликаш қати ҳамин 15,000 падаркаш қариб 25,000 сомон шуда буд. Дигар пула дидем, акҷо кор намекунем, дигар фақат дар пай кор. Баъд масъалае ки ман одаморо ба бизнес даъват мекунам, дӯстони азиз, ин бизнес барои ҳама аст, аммо ҳама барои бизнес шида наметавонанд, ба хотире ки дар роҳе ки имрӯз мо интихоб кардаем, пеш бурда истодаем, як мушкилиҳои зиёдам ҳаст, бигем як монеаҳои зиёдам ҳаст ки пеши рӯи моро мегиранд. Лекин инсон бояд дар зиндагӣ ҳамавақт бо сабр бошад, чунки инсонҳое ки дар зиндагӣ бо сабр ҳастанду аз имтиҳонҳои худованд мегузаранд, як ҷоиза, як мукофоти калон худованд ба онҳо насиб мегардонад. яъне як дорандаи хуб мешаванд ки дасташон ба ҳама дорандаҳову нодорони дунё мерасад иншоаллоҳ. ба ҳамин хотир ин бизнесе аст ки шумо метавонед ҳам худатон аз маҳсулотҳои ширкат истифода баред, яъне маҳсулотое ки шумо аз дигар ҷо харидорӣ мекунед, мисол ҳаминро метавонед ҳам аз ширкат барои хонаи худатон харид кунед, вали дараҷа маҳсулотҳои басифат, мисол ҳамон маҳсулоте ки шумо аз дигар ҷо бо маблағи калон мехаред, маблағи шумо барои шумо эконом мешавад аввали дараҷа. дуюм, боз мисол агар ки худи шумо хостед ки аз ширкат даромади хуб гиред, ҳаракат мекунед ба мисли худатон хешу табори ё рафиқони худро даъват мекунед, ширкат аз ҳисоби ҳамин даъват кардагии шумо, яъне аз ҳисоби зиёд кардани таварабароти компания ба шумо даромад медиҳад, яъне маблағҳои пулӣ медиҳад. ва боз ба ғарз аз ин ҳангоме ки шумо ҳар як каталогое ки мо дорем давоми 21 рӯз вақт доранд, шумо харидои худатонро анҷом медиҳед, боз ширкат ба шумо давоми 5 каталог тӯҳфаҳои худро медиҳад. ин фарқияташ аз магазину бозору дигар ҷойҳо бениҳоят калон аст. ба ҳамин хотир гурӯҳе ки имрӯз мо дорем, яъне проекте ки имрӯз мо дорем, проекти Faberlic Forever, номер 1 дар ҷумҳурии Тоҷикистон, номер 1 дар Осиёи Миёна, наставникони бузурге дорем ки дар ин бизнес аллакай муваффақ шуданд, ки даромадашон дар давоми як моҳ аз 100,000 сомон зиёд ҳастанд. ино ки ҳамин маълумотҳои худашон медонанд, онҳоро ба мо омӯзонданд, яъне ба шогирдонашон. мо тайёрем ки ҳамин маълумотҳои заруриро ба шумо бе сарфаи маблағ, бе ягон расход ба шумо омӯзонем, шумо низ дар пешравии бизнесатон муваффақ гардед. ва боз айни ҳол дар мо як намуд структурае ҳаст ки мо метавонем ки одамое ки хичон мехоҳанд бизнеса пеш бурдан бояд ёрдам кунем. ҳама одамое ки мисол тамошо дорем, ҳаракат кунем, связ дар мисол барои нависем, мо ҳатман шумода кӯмак мекунем. ва одамое ки зиндагишон сахта мехоҳанд зиндагишонро иваз кунанд, ин кор асосан барои шумоае. ҳаматонро интизорем, чӣ хеле ки мо имрӯз ҳаракат кардесем, пули калон кор мекунем, Faberlic даромади калон дорем, шумо ҳам метонед. чӣ хеле ки як гап ҳаст, ҷа ягон ҷои тишбандӣ нест, ҳамин хеле метонед, ҳама каса биёед, мо шуморо интизорем дар командаи кори мо. саломати сарбаланд бошед. раҳмат Шаҳромҷон, раҳмат. бале рост мегӯяд Шаҳромҷон, инҷа ба ягон ҷои чашмбандӣ нест, ҳама метавонанд ки даромади калон бароянд, агар ки хоҳишу меҳнату заҳмат кашанд. мо ҳама вақт тайёрем ки дастгирӣ намоем. рақамҳое ки дар поён шумо дида истодаед дар поёни видео, ин рақамҳои ватсапи Шаҳромҷон аст, метавонед ки нависед оиди кор ва ҳамаро шуморо мефаҳмонад, метавонед ки ҳамкорӣ кунед, қатиш пешравӣ кунед. ва дар
описании видео ҳатман канали Шаҳромро мемонем, силкаша дар омада подписатсия кунед. Ниҳоят видеои олӣ дорад, барои шумо мусбат аст, метавонед ки тамошо кунед ва як манфиати хубе гиред дар зиндагиятон, дар корҳоятон пешравӣ намоед. барномаи як лаҳзаву дӯстони азиз, саломату сарбаланд бошед. То барномаҳои оянда ҳаматонро дӯст медорем. То возӣ хайр.